ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо пулҳои коркардаи Муҳаммад Наимов ва рақиби ӯро омода кардем ва ҳамчунин реаксияи ҷанговарон дар ғалабаи Муҳаммад Наимов. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. бояд гуфт ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи довталабӣ дар вазни 57 килограмм реванш байни Брендон Морено ва Брендон Ройвал шуд, ки дар натиҷа Брендон Ройвал бо қарори довару пирӯзӣ ба даст овард. Ана дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук реванш байни Брайан Артега ва Яир Родригес шуд, ки дар ин муҳориба Артега дар сеюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. муҳорибаи Муҳаммад Наимов якум муҳорибаи турнир шуд, ки Наимов бо тариқи нокаути техникӣ аллакай дар сонияҳои якум раунд ғалаба ба даст овард. бошад пулҳои коркардаи Муҳаммад ва рақиби ӯ. пулҳои коркардаи Муҳаммад Наимов $28,000, $12,000 барои муҳориба, $12,000 барои ғалаба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Анам пулҳои коркардаи рақиби ӯ Эрик Силва бошад $14,000, $10,000 барои муҳориба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. бояд қайд кард ки барои Муҳаммад Наимов ин сеюм ғалабаи пайдарҳам дар ташкилоти UFC шуд. Анам барои рақиби ӯ Эрик Силва бошад дуюм мағлубияти пайдарҳам. акнун бошад дӯстон реаксия дар ғалабаи Муҳаммад Наимов. Самандар Муродов: муборак шавад ака Муҳаммад Наимов. Лоиқ Раҷабов: Наимов красавчик, дай Аллах, чтобы всегда вот так победовал. Раҷабали Баёнов: табрик бародар Муҳаммад Наимов. Азам Ғафоров: табрик Муҳаммад Наимов. саҳифаи расмии UFC хориҷӣ: шашум ғалабаи пайдарҳам барои Муҳаммад Наимов, 44 сония. Ана ҳамин қадар вақт барои ӯ дар кор шуд ки Эрик Силваро шикаст диҳад. реаксияи худи Муҳаммад Наимов: дастаи ма Осетия, тамоми Тоҷикистон, ин ғалабаи ҳамаи мост. ташаккур ба ҳама барои дастгирӣ. Барбоза, ту дар навбатӣ. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин ғалабаи беҳтарин барои Муҳаммад Наимов буд ва умедвор мешавем ки акнун ба ӯ рақиб аз топ 15 медиҳанд. ана ба худи Муҳаммад Наимов бошад барор хоҳонем. дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед. ман фахр мекунам ба забони тоҷикӣ аяктагони UFC гап мезанам. ман мехоҳам ҳамаро мотиватсия кунам. спасибо всем.